салому алейкум. дуруд ба кулли бинандагон, дуруд ба ҳамватанони азизе ки ҳамавақт моро пайгирӣ мекунанд ва обунаи канали мо ҳастанд ва ба дигар инсонҳо гӯем наворора мерасонанд. дуруд ва дуруди худованд ба хонадони шумо буд. имрӯз камтар дӯстои азизам офтоб айса тоҷикӣ суҳбат мекунем. украинаро як тараф мемонем ва тоҷикистон. аввалан ки наврӯз яъне бедории табиат, яъне тавоноии парвардигор, қудрати ӯ ки мурдаро зинда кардан, чӯви қоқа баргардонда боз ҷон додан, ӯро сабзондан, яъне ин ҳама нишонаи қудрати парвардигор ва бедории табиат ки тӯли 3000 сола ва 5000 сола қариб таърихи ки дорад тоҷикистони азизи мо ира қайд мекунанд. ба хонадони якояки шумо яъне наврӯз муборак бошад. худо кунад ки ин наврӯз, ин баҳор ба хонаводаи шумо як барака, як гӯем хубиҳои зиндагӣ ва дер боз орзу карда гаштагӣ ҳавасҳои шумо, орзуҳои шумо дар ҳамин наврӯз гӯем ҷомаи амал пӯшад. агар садо пасттар бошад гӯем баландтар гап зан, барои камтар телефон дуртар истодагӣ аст. наврӯз гӯем муборак бошад ба хонатон ва ҳар орзу, ҳар нияте ки доштен ҷомаи амал пӯшад дар ҳаёти шумо. ба беморҳо, инсонҳое ки бемор ҳастанд, худованд бар во шифои комил. ба инсонҳое ки дар орзуи фарзанд ҳастанд, худованд ба во фарзанд. дар инсонҳое ки дар ҳаёт бениҳоят танқисӣ мекашанд, азоб мекашанд, худованд барои ӯ як зиндагии хуб дар ин наврӯз ато карда бошад. ва чун ҳарвақта тоҷикистони мо ҳам аз ин чизҳо гӯем ки хафо намемонад. яъне ки наврӯз наврӯзи халқӣ аст, наврӯз наврӯзи гӯем ҷомеявӣ ҳаст. аммо аз и бал кор кардан, ҷумондани худ ё ки намедонам рақсондани духтарҳо ва ғайра аз ин як чорабинии давлатӣ сохтани Эмомалӣ Раҳмон ҳам хай мо мушоҳида карда истодем. барои ман дигар ин важна нест, барое ки ин чиза ба гуфтан ҳалли масъалаш ёфт намешавад. умуман ба наврӯз гуфтем ки як кӯтоҳакак табриктон кунам ва сари як масъалае хостам суҳбат кунам. тавсия медодам ки барои ҳамватанои азизам амин таърихи раҳбарони СССР бисёр биковен, ҷустуҷӯ кунед, номошон қатӣ ва чиёшон қатӣ, таърихҳоино тамошо кунед. хулас як чанд вақт шид ман дар бораи ҳамин тамошо кардани гӯем ки ҷустуҷӯи таърихи раҳбарони саюз ҳастам ва бисёр гӯем ки пайгирӣ дорам ин чизора. аз ҳамин чиз ман як хулосаҳои худи гӯем ки шикастани СССР чаро шикаст, чаро як бора қафо рафт СССР ва
аз ҳамин чизо як хулосабарорӣ карда имрӯза тоҷикистони морам айнан ҳамин чиз муқоиса карда истодам. Воқеанам ман хулосаи хидма мегӯм ва ира дар кадомтон гӯем ки дар гардантон навязватам карданӣ нестам. ҳар як инсон худи шумо худи мо як хулосабарорие дорем дар як чиз. шикасти СССР ма дар чӣ дидам? чаро гӯем ки Союз шикаст хӯрд баъд аз мурдани раҳбар, яъне ки яке аз инсонҳои поягузор ва сохтан. баъд аз гузаштани ҳамун инсонҳо гӯем дар як муддати кӯтоҳ Союз барҳам хӯрдан гирифт, камбағал шид, шикаст хӯрд, қувваи худша гум кард, боварӣ аз мардум дур шид, мардум дига боваришонро дур карданд. сабаб чӣ буд? ман мегӯм ки хулосаи хидма мегӯм аз ҳамин чандин рӯз пайгирӣ кардани ҳамин қиссаҳои Союз. аввалин чизе, мисли Эмомалӣ Раҳмон тамоми партия бесавод буд. Тамоми партия бесавод буд. Ягонташ савод надошт. Ягонташ. барои чӣ? Барое ки партияда бесавод вуҷуд набуд дар боло раҳбарият кор куна, мисли кукла бар ин ҳар фармон боша иҷро куна. имрӯз ҳамин чиз дар тоҷикистони мо ё ки дар Россияи ҳозира гирд атрофи Путин, мисол Лавров ва ғайра ва ғайра дигарои депутатову ва ғайраҳо бесаводанд, бемафкуранд. имрӯзаи Тоҷикистон бар ин. дар Союз мушкили аслӣ дар ин буд ки инсонҳое ки савод доштанд, ақл доштанд, мафкура доштанд, камбудиро медиданд ва барои ислоҳи ӯ камбудӣ агар як хатам менавиштанд, ӯро враг народа гуфта бурда суд мекарданд, тирма мекарданд, зану кӯдакошам мегирифтанд, дигар ҷои Сибири дигар ҷо роҳӣ мекарданд, азоб медоданд, мекиштанд. барои чӣ? Барое ки чӣ ба шӯи ту кори моро камбудӣ гуфт. дар Союз қарсакзан дар кор буд. ҳар чизе ки ҳамон раҳбар мега тасдиқ кардан. яъне ҳамин хел мушкилӣ буд. ҳамин мушкилии Союз баъд аз шикасти Союзам ин чиз идома дода истодааст. яъне чӣ дар Қазоқистон, чӣ дар Тоҷикистон, чӣ дар Ӯзбекистон камутум аз ин ситуатсияҳо биромад, кам тарака колиям биромада истодааст. Ӯзбекистон дар ҳамун протседураи биромадани аз ҳамин система аст. дигар ҷо боқӣ монда ҳамин протседура, ҳамин темпи Союз қатъи рафта истодааст ва мардуми оддӣ гирда атроф дигар абачаву депутатае, значи депутатае, ӯро гӯш кардан дар кор, ӯро эътироф кардан дар кор. ва як инсонҳои бесавод, Хрушов, Брижнов, баъзеҳош ки барои як гап задан, як газета хондан ним соат чап мекард, алфавитҳоро аз ёд мекард ки чӣ гуфтан дар кор. дарагӣ товарищи дарагӣ
офицери и и солдати ба дараҷаи бесавод будан элитаи ҳамун давр замон ашибкаи Ленин, Сталин ва ғайраҳо ҳамин буд ки бесаводҳо контрол карда мешид. Одамои басавод мисол баъзе идеяҳои саюзда мисол противӣ мекардан, мегуфтанд ин кора накунем, не ин кора бикунем. Ӯро гирифтан тирма кардан, висилка кардан, киштан ва инаи бесаводҳоро элита сохтан, аз як гусалҳо элита сохтанда ҳамун давр замон. Баъд аз мурдани вожд хай бесавод ай чира намедона чӣ кор кунад. И ҳадиақал бесавод буданаш ҳадиақал мафкура надорад ки чӣ кор кардан дар кор аст. дальше ақаллан намайли ти як хонда натонисти газета ё когазе ки я поздравление на 45 минут поздравить мекард, я поздравление солинава дорогие граждане, як поздравление солинава ним соат зиёд поздравить мекард то ӯро мехон, барое ки надошт ҳамун савода. набуд мафкура надоштанд, мафкураи инсонӣ надоштанд. ман таърихҳошонро дида истодам, амунора воқеан мафкура надоштанд. баъд аз мурдани бигем ки вожд ҳамун идея ки ҳамун дошт, нимча идея дигарро гум шид, ё управлят карда натонистанд. ҳар як кадомиш хостанд ки ма президент шам, ма раҳбар шам, ма фалон ҷода, ма ин вазифаро мегирам. байни худошон конфликт шид, барое ки гусфанд ки бедаҳмарда монд, biz bedaҳмарда монд, дигар мечарад мерава и кӯҳ ӯ кӯҳ ҷарпарак мекунанд, я дигариша шох мезананд. ҳамин гусфанда даҳмарда ҷамъ карда меистад. айнан як даҳмарда аз тални элита гусфанд буд. имрӯзаи Тоҷикистон такрори анаму аст. имрӯза сохтори Тоҷикистон аммо точ як инсоне ки як нимча идея сохтагӣ аст ва атроф полни рост далбаёба ҷамъ кардагӣ аст. вазирош ҳамаш як агар и бирава ку ино ин системаро контрол карда наметавонад. ман шуморо гарантӣ метавонам, ягон таина баъди мурдани Эмомалӣ на фарзандиширо контрол карда метавонад, на домодиш контрол карда метавонад, на дигариш контрол карда метавонад, на вазири, на дигарош. барое ки номаълум аст ин система чӣ шуда истодааст. ин система чӣ хел сохтагӣ аст, идеология чӣ ҳаст. нест дар ин сохтори Эмомалӣ Раҳмонов ягон идеология нест. ягон майда идеология нест. чӣ мешава? мо чиро тарафдорӣ кунем, чиро аз худ дур кунем. мо мусулмонем, барои намоз бихонем, мусулмониро тарафдорӣ кунем, террористем, суд мешем. неки мо мусулмонем. Эмомалӣ бо давом мекунад, алҳамдулилло мега, ҳаҷ рафтам мега, ҳамаи кора кардам. мо мусулмонем мега. аммо мо мусулмонимона карда наметавонем, барои ки террористем. мо демократия мега. хуб демократиям, гап нест. гап нест Эмомалӣ Раҳмон, мо демократиям. сухани як озод гуфта наметавонем, мебаранд судат мекунанд. давлати мо воқеан ягон идеология нест. дар оҷа ягон документални як чизе нест ки анами чиз то инами чиз то инами сола анҷом мешавад, ин кора мекунем. ҳамчуноне ки воқеан ҳам СССР як экспериментални як эксперимент карда намира. як мешавад, ҳамин чиз мешава гуфта як эксперимент карда. идеологияи пурра дар оҷа набуд.
ягон конституция қонун инами хел мешава мо мисли дигар давлатҳо программаҳо 100 солаҳо 200 солаҳо 500 солаҳо баъзи давлатҳо 1000 сола программаи бигем ки рушди хича дора. СССР надошт ҳами программара, надошт. Ма дида истодам ҳами историяи СССР. Ма ягон программа дар ҳами СССР надидистам. Просто тара заглушит када бу чортарафта. ҳичи ту да даступи набуд, ҳичира намедиди, ҳичира намедонисти. ҳар чизе ки унаму бигӯяд ти работай за тебе партия решают. Не ки партия ягон туш бовар ки саводусу беста мафкура надоштияд. баъзеҳо савол мекунанд, хитон да савол тинда чӣ хел як держава бояд дар 3 рӯз переворот мешавад, дар 2 рӯз. мефаҳме намира дар 2-3 рӯз як ҳафта инам хеле қапида наметонанд, ягон ҷора қапида наметонанд. сабаб чӣ буд? сабаб набудани идея буд. набудани идея буд. настрой набудани мардум дар як чӣ буд? мардум аз сиёсат дур кардан буд. вақте ки халқ дар сиёсат нест, похри наёда. кадом я брида нон бута амро мега ту зурӣ. кадом 4 қопча орда биёра тақсим куна ту зурӣ. мардум барое ки аз сиёсат дур буданд, намедонистанд чӣ гапай. ти работай, партия за тебе решает. Вот. мефаҳме намед. барои мо як гапи зур ҳаст да, мегӯянд ки қиинтарин замон фарзандое меофара ки замони қиинӣ фарзандои фикрмекардагӣ, фарзандои шуҷоъ, фарзандои месохтагӣ меояд дар замони қиинӣ. ва ӯ фарзандҳо месозанд, осонӣ меоранд, барое ки ӯ дар замони қиинӣ омадагӣ аст. дар замони соз фарзандои ноҷасур таваллуд мешавад, калон ба воя мерасад. барои чӣ? барое ки ино дидагӣ нестанд чӣ гап аст, ё намедонанд. баъд ҳамун сохтагиро бо обратно меринанд дар дарунаш фарзандои насли истиқлол ки ҳичира дидагӣ нестанд. боз замоне мешавад, қиинӣ мешавад. боз ӯ замони қииниҳо фарзанди ғаюри худа ба дунё меорад, фарзанди фикрмекардагӣ, созандаша. барое ки ӯ инсон қиинира дидагӣ аст, ӯ месоза, дару озод зиндагӣ мекунад, ӯ намедонад ки ай чӣ аз куҷо омада истодааст. баъд ӯ ҷазир мекунад. ҳамин хел бигем ки ин замон тов хӯрдан мегирад, ҳеҷ вақт стабил нест, як хел наметавонад биравад дар ҳолате ки мардум аз сиёсат дур кунад. имрӯзаи Раҳмонов ҳам айнан ҳамун чизе омад ки миллат аз сиёсат дур дахолат накард, калоно чун медонанд ҳамун гапе ки ти работай, партия за тебе решают. яъне ки ти кор кард, ҳукумат ғамхори ту аст, ҳукумат масъалаи туро ҳал мекунад. ту парво накар, ҳукумат дорӣ, парво накар, кадам бигӣ корта, ин ҳукумат айтани ту ҳамаи корҳои верхушкаро ҳал мекунад. не ки агар мо қафомонро нигоҳ кунем, бек сабур, бегала пригала, пуля попала, связь пропал. Пуля попал, связь пропал. Головой бегали, потом вот так крутили, обед носили. И аслан намедонад ки оянда сохтан чӣ аст. яъне ояндаро сохтан дар кор аст. уҷа шишта дар як вазифа шиштан ё ки дар як кабинет шиштан ин маънои ӯро надорад ки тамом дигар корот буд шуд. дар як ҷо ки шиштӣ бояд фикри сохтан кунӣ, дуздиву ҷипсувор шидану не сохтан ояндаша фикр кунӣ, чӣ кор кардан дар кор. ё ки вазири маориф
илм в школе, на школе, и школе, би школе, ди школе хаягон чтугури гирам жи қайчкинен моне. И журналист ам гирифта самаша сардуд аст. Латкуби гудак чӣ мешавад? Школьники чӣ идут на машина в школе. Едет қати идут сарфа намеравад. бо ино дипломошуна дар Россия зашита кардагиянд. мефаҳме намира ино дар Россия хондагиянд. ино Беларусу дигар ҷода ҳами СССР айнан ҳами бад айнан ҳами хеле тупой беақл бемафкура ина ҳамиё ҳамаш элита шида буданд. одами солим доктор баақл равшанфикр кинҷи зиндон буд тирма буд. имрӯзаи ҳоли Тоҷикистон имрӯза ҳоли Тоҷикистон одами баақл террористай одами баақл хоини миллатай одами баақл дар дуруни зиндонай одами мафкура дора одами мафкура дора дар дигар давлатҳо ронда шидагиянд. ки ҷои дигар гӯсфандай овардааст элита сохта санаи бате пул шабте ӯ намедонанд чӣ кор кунанд. ӯ ҳамн галаи гӯсфанд вори мераванд Эмомалӣ ҷамъшон мекунад кастум бурука пӯшондагиай мебаранд дар намҷа мешнонанаш барои қарсакзанияй қатори пешда гӯё ки ҳам элитаҳо шитагияй баақлҳо шитагиянд баақлҳои ҳукумат тамом. ӯ ҳами қакора анҷом метавад. парламент овоз дод тамом. ҳукумат имзо кард қонун қабул шид. ӯ намедона ҳамон инсонҳо ки қонун чӣ аст. айнан СССР анами хел буд. партия овоз дод партия имзо кард партия собраниеро гузаронд аз он ҷумла Сталин ҳам савод надоштааст. мебиромад дар ҳамун зал як тост мегуфт яке гурзино тостгӯӣ дазуранд ки хеле гапҳое бигем ки придумат кардан тостда. худи Сталин биромадааст мега ки мара гуфтанд ки ягон гапи чиз бизада хеле зур гап зада ягон гапи зур гап зад. Я воспользуюсь это случай. Есть один грузинский тост, слова, которые тост мегада дар конференсию дар дигар ҷо тост хати мегзарон. Просто жёсткост буд. Коми гапш мебиромад мекиштиш. барои ҳамиам СССР баъди ҳамун инсонҳо гузаштан яъне ки шикаст хӯрд. барое ки инсонҳо мафкура надоштанд. агар СССР ҳамун давру замон докторҳо инсонҳои олимо инсонҳои мафкурадор равшанфикр аз уно элита месохтану ва агар Сталин ҳамчун раҳбар ёки дигар инсонаш ҳамчун раҳбар инсонҳои баақлоро гӯш мекард ва идеология месохтанд чӣ шидан дар кор аст давомаш СССР намешикаст. шикаст намехӯрд СССР. союз метонист ки то ҳозира ва баъд аз ҳазорсолаҳои дига ҳамун держава ба як идеология чӣ кор кунем бирава. вақте ки нест идея нест ҳичи нест 10 марда мурд ё гӯсфандо монданд чӣ кор карданашуно намедонанд. иси кашид уси кашид мардуми оддӣ уже ӯро ҳамчун як инсонҳои баақл элита қабул кардагиай
барое ки мардуми оддиро дар сиёсат аралашиданӣ мондагӣ нест. мардум бесоҳиб монд. кадоми мардума нон додай пишти ҳамун давидан ба 1 кило шакар. имрӯза ҳоли Россияе ки ҷойда шакар бугӯй бабушко аробачааш қати раҳ гашта наметонистагиҳо имрӯз давидестанд. имрӯз медаванд барои шакар. имрӯз якдигара задестанд. ин ҳамо аз сиёсат дур кардани халқ буд. барои чи Америка ё дигар ҷо муваффақанд барои он ки халқа дар сиёсат ҷалб мекунанд. халқа дар сиёсат ҷалб мекунанд. халқ огоҳ аст аз сиёсат. халқ дидаву дониста ҳамун системаро поддерживать кардестанд. яъне медонанд ки инами система инами аст. медонӣ намира. шуморо чишмотона бандана дар пештон як тавақ авқот ҳамонана биган бихӯ. шумо мехӯрен авқота мисол. аммо намебинен амо авқота ай чӣ тайёр шидагӣ аст. гарох дора дуруншта, мош дора, чӣ дора, чӣ хеле аст, чӣ аст. яъне ки чишмои баста авқота хӯрдед. авқот мазаш зур буд ё ки мазаш хуб набуд. яки дуруни авқота шумо надиден дар уҷа чӣ буд. медонӣ намера. ва хӯрден шумо. агар ки чишмот бастагӣ гӯшбирёна бихӯ ку мазаш дар назара дига хел метова. неки ӯ чиза дида бихӯрӣ ку чашм барои мозга як чизе метада, хел сигнал метада. намедестен? чашм чизе аст ки барои мозги ту як сигнал метад. ва мазарам уже мозг нохӯрда уже определит мекунад. бибинед? лимона бини агар ай даҳанат об мекушояд. як оддитарин эксперимент аст да инсонида. лимона мебини номша бигири даҳанат об мекушояд. барои чӣ? барои ки уже лимон ё ки дидани лимон чашм дар мозг як сигнала метад. ой тириш аст. ё ки як ҷо ҳавл биромадеста боша, пиёлада мерези чӯя ҳавл биромадеста боша, уже дар қапидани ҳамон ё ки як кор кардан дидан сигнал додан дар мозг аст. и гарм аст, и хунук аст, уже и тириш аст, и шур аст. ҳоли шумо ӯро нахӯрда, яъне ки чашм як сигнал метад дар мозг. мозг уже обработват мекунад ва дар ҳамун гармӣ, шурӣ, тиришӣ уже чизи тира тайёр мекунад. агар ки ӯро набинӣ хӯрдан бигирӣ чашмат бастагӣ. айнан сохторҳои СССР ҳамун буд. чашмат бастагӣ ҳиччиро намебинӣ, хӯрдести. ва чашма кушода намедонӣ чӣ хӯрдӣ ту. чӣ хӯрди авқот, чӣ дошт намедонам. мардуми гӯем аврупо ё ки амрико ё ки хитой ё япония ё дигар кишварҳое ки ҳастанд ку ино ҳамон чашмои кушода хӯрдестанд да навқота. яъне сиёсата дида истоданд чӣ сиёсат аст ва ҳамонро поддерживать кардестанд дониста. уже ки ӯ диду мозги ӯ обработат кардаги аст чӣ карда истодааст ва медонанд ҳамин сиёсата значит нами аст. мехоҳем бигем ки сохта шидаги аст. СССР дур кард мардум аз сиёсат. мардум намедонист дурунда чӣ гапай. мардум як замони медид ранги инами ҳозираи Эмомалӣ Раҳмон. ҳозира ман просто муқоиса кардестам барои шумо ва ман ҳастам нест мета не имеет значение аст. шумо рӯзе мешава ҳамин суханонро пайдо кунед.
мардум чашм баста, яъне ки дар сиёсат наздик нест, намедонанд, ягон таира намедонанд, намешносанд, қатъи халқи ё суҳбат намекунанд, халқ илми ёра, дониши ёра, мафкураи ёра, ҳадиақал фикри ёра, фардо чӣ фикр доранд мардум намедонанд. Фақат ёра мебинанд мардум галасту қатӣ ё ки Эмомалӣ Раҳмон нидаступин аст. медонед мардум қатӣ наметавонад суҳбат куна, мардум қатӣ гап зана, як идея, як мардум бидона ки мардум бибина ки ҳами чӣ мехоҳа инсон, фардо чӣ кардани аст. мардум просто медона элита ҳаст, президент аст, дар гирдаш охрана аст, автомат аст, мебаранаш, меёранаш. бигем ки гӯё ки як инсони гарени басаводу ба ақл, ба мафкура мебина. мардум тасаввуроташ ҳами аст. атак мо намебинем, мо намедонем ки ранги ҳамун СССР барин як кукла асту халос. мардум да не даступин аст, ҳами мебаранаши, меёранаши, фаташ мепӯшонанд, кирташ мепӯшонанд, пеши сумалак меёранд, биқа бия суратат бигирем, пеши ош мебаранд, биқа бия суратат бигирем. гирдаш да охрана аст, бибин охрана, самолёта савориш мекунанд, вертолёт, мошинаи қимат 20-30 қатӣ, бигирес президент омад, иҷа мефаҳме намера. ва мо намедонем ки ин инсонҳо чӣ программа доранд. мисли ҳамун СССРе ки барои мардум ягон программара ошкор кардагӣ нест ки чӣ программа дорад. Нест. Просто ты пока не задавай вопрос, работай просто. За тебе партия решает. Я за партия, и партия за меня решает. медони намера анами мушкилиҳо буд. ва имрӯзам худи Россиям айнан ҳамин чиз аст. Жириновский, дигар депутатов ва ғайраҳоша бибинед, ҳамун баъзеҳоша ҳамун саюзмондагиҳо, ҳамин Жириновский дигарҳо, ҳамун тупоёе ки ай саюзмондагӣ иси гузаштагӣ ҳастанд, иҷа депутат шиданд. надоранд ягон идея, ҳичи надоранд ва даступин дар мардум нестанд. просто як сол да як бор ҳамун як конфронс мекунанд, мардума медуронанд, талабора медуронанд дар ҳамуҷа, яду журналист қатӣ савол мети, прикол кадестай, Путина савол мети гу анекдотат мега, прикол мекунад. нест барои савол да ҷавоб нест, прикол мекунӣ, мегрезӣ. ин стиле буд ки то ҳозира используд. Эмомалӣ дам мешава, вақте мега раҳ сохтагӣ нест, ҳамун соли худат омадагӣ то ҳозира ҳамун раҳай мега отат қатӣ сохтаам, меги мега бо ёҳама мехезан, қарсак мезанад. Путинам ҳамин кора мекунад. яъне ки шикастани имрӯзаи Россия ҳам набудани идея барои мардума пешниҳод накард. ягон идея мардум намедонад чӣ шида истодааст. ай кампиро интервью гирифтестанд, мега мы знаем сильный. Как сильный? Как ты знаешь? Что у нас есть? Мега мы не знаем, что есть, но мы знаем, что наша власть сильный. имзои Путина мебини ку синфи се мегӯи ки айда хушрӯ имзо мекунад. ҳеҷ ки ай Путин экзамен гирифтагӣ нест ки ҳамин инсон дастоин аст дар мафкура, дар савод, дониш. ман ҳамин қадарша медонам ки агар чекистора КГБра савод намедоданд, просто ҳамун хитрст нишон медоданд. барое ки чекист ба савод шава, яъне ки КГБ ба савод боша, Сталин кор карда наметонист, Хрушов, Брежнев кор карда наметонист. барои ҳамун всё время стараться мекарданд, чекиста хитрста нишон медоданд. ҳамаи раҳат, мисол хабаркашӣ ва ғайраҳора барои чекист савод намедоданд. грамотнӣ намекарданд чекистора. чекисто грамотнӣ набуданд. ира ҳамин историяи худи Россия нишон дода истодааст. пас ки агар ки мо бинем, значит чекист грамотнӣ набуд.
чекист аз тамоми чӣ дур фақат ҳамин як программа дошт. И инсон чекист, яъне КГБшник буд Путин. Как у него может быть какой-то программа на дальнейшее? Медонӣ намера. Ва имрӯз ҳами аз ҳамун таърихи союз гирифта кор кардест. Вот надо его зачумарить, его надо поставить, а ира хрондан дар корай, инаи тупоёра парлумон сохтан дар корай, иё қарсак бизананд, иёш барабан бизананд, иёш дара бикушоянд тутук бизананд, инаиё пропаганда бишинанд мараҳо таъриф кунанд рӯзи дуроз. медонӣ намера. Вот барои чӣ ҳамин хел чизҳои бузург шикаста мераванд. барое ки халқ намедонанд ки иё кӣ ҳастанд, чӣ ҳастанд ва фардо чӣ мешавад. баъди мурдани иё нест ягон программа ки мардум ҳамура баранд дальнейш. ва имрӯзаи тоҷикистони мо ҳам айнан ҳамин чиз аст. барои чӣ ман гуфтам ки мисол давраи қиинӣ инсони ғаюр, инсони бамафкура, инсони ояндасоз ба дунё меорад ва давраҳои хуб инсони тупой ба дунё чӣ мекунад. барое ки худораҳмати боби ман нақл мекард ки ҳамин заминое ки бачам ту мебинӣ ручной даст қатӣ биқода бандо баста решаҳора мо кандагӣ ҳастем, туғай буд иҷа мега ҷангал буд, ботлоқ буд. мега мо даст қатӣ чиқриё мекандем забрро овравако ки овои ҳамин замин битрова, мо ҳамина замини корам кунем. бачам дар болои санг бира хона кард. ҳеҷ вақт замини корам дар хона накард. барое ки дар болои сангам зиндагӣ кунӣ, и замин тира нон метаҳӣ, гишнагира намебарӣ. не ки дар хонаи замини мулоим агар ки хона дошта бошӣ нон надошта бошӣ, некай гишнагӣ мебарӣ бачам дар иҷа. замина чӣ қадар эҳтиёт кард, замина чӣ қадар бигем чӣ қатиш, яъне ки меҳр бите дар замин. барое ки ин заминҳоро бачам ман дар ҷавоним дар биқаву дар аспо банд баста решаҳоро мекандем. трактор техника набуд вақто ва мо ин замина сохтем, ин замина корам кардем ва имрӯз мо уро қадрша намерасем. як кас мешава раҳбар, таҳ-ҷои хона фурӯхтеста ин заминҳоро. ҳамаи заминҳои меҳнат кардагии дигари инсонҳоро имрӯз таҳ-ҷои хона фурӯхтеста. ва фардо ино дар куҷо корам мекунанд, дунё намедонам система агар глобал як изменит шава, конфликт шава, яъне ки бояд ту маҷбурӣ ки бикори ячяк бигири ай замин дига зиндагӣ кунӣ. майли ин айфон надорӣ, телефон надорӣ, мошин надорӣ, дигар чиз надорӣ. яки як брида нон дар кор аст ку барои намурдан. барои замин дар кор аст ку бикорӣ. аввал ту дару замини мекорӣ, яки хона сохтагӣ. дар дурини сангов дига корида намешавад, ячи бикорӣ бихарӣ. медонед чӣ қадар мо мафкураи тупоист ки доштем. яъне замони хуб як инсонҳои тупой ба дунё овард, як инсонҳои далбаёб ба дунё овард ки қиинӣ офарид барои мо. мо ҳадди ақал замин агар ки ҳозир накоридем, имсол накоридем, соли дигар накоридем, 10 сол накоридем, 20 сол накоридем, 100 сол накоридем, ин маънои уро надорад ки ӯ замин барои мо дар кор набуд. бале имрӯз мо ай мардикорӣ нон хӯрдем, майли мо розӣ. бале мо имрӯз ай Европа рафтем кор кардем хӯрдем, фардо ай Россияш хӯрдем, рӯзи дига ай Амрикош хӯрдем. лек мо бадалабад наметонем чимадан дар дастомон аз ҳар ҷо нон биёрем. ина имрӯз нишонаи ҳамон рӯзи Россия мурд. бо куҷо мерем акмо?
не ки набояд мо замини корами хидмона ҷазир мекардем. мефаҳме намира дӯстои азизам? ин рӯзда аки чӣ кор кардан мон дар кор аст? ҳазорҳо хонаро чапа кардан дар кор аст ки то ки дар замин мо картошка, пиёз ё гандум як чиз бикорему ҳосил бигирем. барои чӣ? барои ки уҷа хонае. мо дигар заминҳои корами худмона танг кардагием. дар ҷои мо васеъ кунем, дар ҷои мо омода кунем, гатова кунем монем. яки дар нафсаки случай ҳамин хеле глобални изменение мешава, ҳама Тоҷикистон бармегарда, кебели кетмана бигиранд, замин кунанд, я брида нон пайдо кунанд. инаира рашодша мо надоштем. барои чӣ? барои ки мо фақат гуфтем аму калоно худшон медонанд ва калонои мо як тупой буданд, намедонистанд чӣ кор карданшон. ва овардан як кас амондан раҳбар фурӯш заминро нашовара пулки $5000 неки замини милоимай ку нархиш болоай. иҷа замини овияй милоимай нархиш болоай. сангоуда ҳеч ка хона намекуна. ҳаматон биен тарафои мардум ба худо қасамо аст. ман ира ай сиёсат намегум, ман ира ай инсонӣ мегум барои шумо. ман ира аз сиёсат нагуфта истодам. ира ман ира барои шумо инсонӣ мегум ки ҳамватанои азизам ин корора мо намекардем бояд. барои ки наи замини сангдор аст, иҷа ҷои корам нест, мо иҷара хона наметем. иҷа нархиш $3000 аст, иҷа замини милоим аст, иҷа $5000. кадомиша мегирӣ? $2000 дига зиёдтӣ метем, зато ҳам замини корама мегирам, ҳавлим да дарахт мешунонам. ҳамватани азизам, ӯ замино ба хуни бобоҳои мову шумо обод шудагӣ аст. ҳаёт бобоҳои мову шумо дар ӯ замин мубориза бурдагӣ аст ки тоза куна, обод куна ӯ замина. мефаҳмен? ва имрӯз мо гирифтем ридем. худои накуна моро ҳеҷ ҷо қабул накуна. мо маҷбурем равем дар Тоҷикистон. бояд зиндагимона бинем. бояд. чӣ кор мекунем? замини корам танг кардагӣ ҳастем. нест ҳамватани азизам. шахс ма дур намерам ай қишлоқи худам. ма Спутник қатӣ медорам, мебинам. агар ки мо ҳамун вақта мегум, агар вақте ки ман хурд будам, агар ки мо 100,000 гектар ё 80,000 гектар ё ина 50,000 гектар замини корам агар ҳамун давр замон доштем, агар 50,000 неки не агар 20 40 ну где-то 100,000 бигем ё 50,000. имрӯз мо ҳамура ай ним зиёд чаку таъҷои хона додем. мо рашод нагирифтем ки нами қишлоқ бояд 100 дона хона шава, дар 100 дона хона ҷои кор шава, дар 100 дона хона замин бояд боша, дар 100 дона хона мактаб боша, балница боша ва ҳамун услугоҳои дохилии худаш дар 100 хоҷагӣ рашод гирифтагӣ боша. баъд имрӯз мо дод мезанем ки мо кӯдакҳомон мактаб намераса, и кор намекуна. мо рашод қатъи зиндагӣ накардем. программа насохтем ки бес нами қишлоқ 101 хона намешавад. барои чӣ? барои ки чӣ қадар хона зиёд шидан гирифт, ҳашарот бар ин атрофа хароб кардан мегирад. барои ҳар як хона, ҳар як хонадон, барои ҳар як инсон як чиз лозим аст, гармӣ лозим аст, дарахт мебарад, фалон лозим аст, ҷазир мекуна, ов лозим аст, вайрон мекуна, мекова. ҳар як инсон ки чӣ қадар зиёд шидан гирифт минтақа, дар уҷа талаботи ҳаёт зиёд шидан мегирад. хароб кардани атроф зиёд мешавад дар ҷои сохтан, барое ки зиёд аст.
و ما ایرا رشاد نگرفتیم هموطنای عزیز و ما فقط با امیدی نمی توپویا شدیم. انا که امروز چیکار کردن در کور است نامعلوم. خلق میرود یک قشلاقی که بگیم فرض کردیم 500 تا خونه داشت، فرض کردیم 500 تا خونه داشت، حاضر 5000 خونه داره. یک قشلاقی که 500 خونه داشت حاضر 4-5000 خونه داره. شخصا قشلاقی خودم همه زمین ها محکم. انا که همه هم آدم در خروک در کور است، زمین در کور است، جای کورم. انا که میروند در سنگاو میکورن، جای ملایم خونه کردن سنگاو در میروند کار میکنن. چپنه دم و چپنه کار میکنن. این پرابلم را داریم. ما این پرابلم این مشکلی را داریم. برای که این الیتای ما، این انسان های ما نه سواد داشتن، نه عقل داشتن، نه مفکوره داشتن بشی، نه مفکوره داشتن، هیچی نداشتن. آینده نساختن، پلان نیست، پروژه نیست. چیکار کردن در کار؟ ما مردم چی میشود که ایران نمیدونن. فقط مقصد چون یک چیز بود، رستم باید پرزیدنت کنیم. آخر میگم یگون گپی سخت بزنم خلاص. خفه شدم نشدم، یگون گپی سخت بزنم خلاص. پلان یا پروژه یا رستم من پرزیدنت باید کنم. میدونی نمیدونی؟ خلق خودش یا بلا میکنه، زندگیش هم میدونه. با همون پروپاگاندا را میبریم که حکومت خودش رشد میکنه، حل میکنه، خلاص. وات میدونی نمیدونی؟ گپ زدگی انسانی با آدمی که فکری آزاد داره، آدمی که مفکوره داره، آدمی که فردای وطنش چخیل دیدن میخواه، چه کار کردن در کار است. او تروریست است، او اکستریمیست است، او نمیدونم کنج زندان است و میارن صف توپوی رئیس میمونن. رئیس سالانه دلار را بسپار. چیکار کنیم؟ فروش زمین را. خلق در تجای خونه بتی. یه بار نگفتم بیست مکتب ما در 100 خوجگی رشاد گرفتگی است. حاضر ما ایجاد 300 خوجگی تقسیم کنیم. فرزند یا مکتب در کار میشود. بعد ما این پرابلم را چخیل حل میکنیم؟ برای یا را بالینسه در کار میشود. این را ما چخیل حل میکنیم؟ این رشاتو نبود دریا. این فکرها در سر این الیت ما نبود که بیس ما یا جدا 100 خونه است، نه مکتب است میرسه. حاضر ما ایجاد 300 تکنیم مکتب لازم میشود. حاضر ما ایجاد 300 تکنیم دختر لازم میشود. حاضر ما ایجاد 300 تکنیم آب در کار میشود برای. حاضر ما ایجاد 300 تکنیم تمام یعنی کمونیکاسیونی و غیره ها برای 300 کس در کار میشود. 300 خوجگی. اما ما در 100 خوجگی داریم. این نمیرسه با 300 خوجگی. و پیش از ساختن این چیز دادن این زمینو باید ما اول این طرفش هم حل کنیم. نه فقط فروختن پول کار کردن، فروختن پول کار کردن، پول کار کردن، شکم حرام دزدن، رفتن ماشین خریدن، دختراشون داد نمیدونم دندانی تیلا موندن، دختراشون اشو دادن، داماداشون در خونه کردن، بردن در دیگر دولت ها خونه خریدن، هر کاری کردن کو پشت تجاوز این ملت بودن. یک تاش فکری اینه میکارا نکردن. همچنانی که مردکای ما کو شپیده کو فرزند برآوردن میگیرن، برآوردن میگیرن، برآوردن میگیرن، برآوردن میگیرن، برآوردن میگیرن، 8 مشید 9 مشید. ابا چاکت رزقی را خدا میته. خداوند بنده را برس او مایل رزق میته. آینده ای را کی میسازه؟ آینده ای را کی میسازه؟ کی میشوه آینده؟ رزق در خرم است، رزق در خوگم است. رزق او معنی را نداره که یکیش نگیرم این برا، لیکن آینده ای را کی میسازه؟ ای کی میشوه؟ غلام میشوه، آدم میشوه، حیوان میشوه، مردیکار میشوه؟ کی میشوه ای آینده؟ شکا یه بار فکر کردی استی
هیچ فکر نکرد توجیکستان تا اینجای خدا خواه کلون شوه یچی میشود خداوند هر چی که دیده باشه در حقش در امر اکا نکه یک فکر که پیش امیره برو وردنت فکر شو که کشیدنش در کره ای دوستوی عزیزم اگر ما گپ زن 1 میلیون تونا گپتون میزنم قبول میکردگی شما هستین رد میکردگی هم شما هستین و جانبدار بدن یا که همین برادر همین هموطنی ما اگر چی قلق هم باشه همین برادر یک سخنی راست گفته ایستاده است باید همین خیلی باشه باید ما استریمیت کنیم همین طرف باید برای ما هم خیلی انسانای ایدئولوگ در کار است که ایده باشه دستگیری کنی خیتون میدونیم اگر نخواهین کو این میدوی اسب تو من بازم میگم من یک انسان صنعتکار هستم برای مرا کینو تئاتر موسیقی حیاتی ما بود образ жизни ما همین بود من کیف کردم میگشتم یکی من دیدم همین چیز خطا رفته ایستادیم اومدم خدمت در همین بین شما خیدمو بیا که از سیاست مدار شیم همه ششیدیم که ایش هم میشه اما ما فکر خدمت میگم براتون همین خیلی سختن در کار است و قبول کننده شما هستی فکر میکردگی هم شما هستی هر یک انسان براست خودش فکر خودش داره اگر مرا چیزی رو اومده است که بیام ریش سفید کنم قطعی شما رازبار کنم گپ زنم خدمت در امام علی دشمن کنم در رستم دشمن کنم در سامانی دشمن کنم در ساسانی دشمن کنم در 77 پشتی امام علی صاحب دزدی بی عقل بی احمق دشمن کنم اگر که او اگر عقل سالم می داشتن او این فکر رو می گرفتن و می گفتن بیست همه آدم برای فردا گفته ایستاده است ما نداریم همین فردا مونه ما همین امروز همین حیوان واری رفته استیم اما این آدم برای فردا گفته ایستاده است فردا یک رسپد میشوه مثل SSSR واری یک ممبر کوی امام علی کدام یا بری داخله بته مردم همون را رهبر میدونن برای چی برای که مردم از سیاست دور هستند برای مردم یک چیز سیاسی دادگی نیستن یا ایده سیاسی ندارن مردم نمیدونن میگم کام که شما بستگی اوقات خوردگی برین مزه اوقات نمیدونی شما تا هوی کنی بینی اگر موزگ دمیته اگر که ما سیاست ببینیم همین سیاست برای ما ایده باشه یک چیز و در موزگ ما میته که ما اینمی پروگرام را поддерживать کردن در کار از بس که ما نداریم پروگرام چرا поддерживать کنیم هر جایی امام علی میروم ما فقط برای رقص تیار میکنیم دخترها را میبروریم معلم و معلمای ما نمیدونم کی اینو چی فکر دارن من اصلا نمیشه نمیدونم فقط بیا یک تا رقص تیار کنیم امام علی میاد امام علی اومد یک تا رقص کرد دید او اینجا شکاتور کدگی است بسیار گفت زورای خشور شکاتور کدگی کراسکا کدگی است بسیار یا صفتی بلند بود ماده محبوب شد گشت برفت امام علی ابر نگفت که بیست تیره در کدوم زمین ساختگی یا بر ترمزو تبجق اینجا زمینی کرم است فردا اگر یک این دنیا هستی چی گفته نمیشه فردا اینم که روسیه بر این محکم میشه یا جو بر این محکم میشه رستم یک کنتیگی میکنه اما محکم میشه خلق باید چیکار کنه بعد تی زمین ده زواد ساخته زمینی کرم ده ترا کی گفت اینجا بساز تقسیم کردن زمین این چیزایی بود که با آموزی او را تقسیم کنی چی بین این زمین های کرم 500 هکتار شما خونه دادیم اگر ما در 500 هکتار کارتوشکا بکوریم در این کرم حداقل یک چند ساعته کارتوشکای مردم خلق یا یا منطقه یا روزه در روزه کارتوشکاش میبروه او زیرا خونه کردی کارتوشکا رو در کجا میکوریم
این زمین هم را تاجای خونگی دادی. اگر ما اینجا پیاز میکردیم، حداقل ما همین ولایت یا ناحیه را یا یک چند قشلاق با پیاز میتونستیم که تامین کنیم. یکی را تاجای خونه دادی. فردا همین مشکلی اومد، ما محکم شدیم، ما در کجا میکریم؟ میبخشی در کونی تو میبریم میکریمش را دیگه. نیست ای رهبری همون ولایت منطقه رئیس نمیدونم نیست طلبات پول بده فقط تو خویای پگا چی میشود. میبخشین حضور دیگه را که خیلی کم کم دهنی من چه ده خیلی میگم یگون گپای قبی میگم یا خیلی نمیدونن که بومون چه خیلی اقرات میکنیم بوار که پروگرامشون قبول نمیکنه میسوزه اگر اقرات کنیم یکی در کار نیست همین چیز میدونی. میبریم در کونی همون رهبرای حکومت میکریم کارتوشکا پیاز میکریم دیگه ایلاج نیست ولاجنس شکافک دورا میکریمش همونجا میبرویا حاصل میکنه میچینه میگیریم دستمون تخیده کنوشون کارتوشکا میگیریم هیچ کو کنیم دیگه خیر سبزی میمونیم دونای سبزی میسوزه کاکراس میکشیم میگیریم چیکار کنیم در کجا بکوریم. اینه حاضر نمی سیتواسیا ده برای ما فردا اگر همین چیز دوام بده ای سال آینده این سال هم اگر مردم یک بلو کنن وجوات کنن ای سال آینده برای ما کنکریت نه زمین در کار میشه کنکریت نه زمین در کار میشه زمینی کارم کی باید ما اونجا بکوریم هیچ نبودن ده نون پیدا کنیم کشور خودمون مایل تلفن آیفون نخریدیم سامالیات نخریدیم جینس نخریدیم کاستومای قیمت نخریدیم رنگی بابامون زندگی کردیم لیکن نون در کار میشود با زمینی کارم در کار میشود ما هم زمینی کارم پشت تاجای خونه دادیم در کجا میکوریمش در کجا. این همی سوال برای شما هموطنان عزیزم. من روسیه برای آینده تاجیکستان گفته استم برای آینده خودم نیست. من میگم که من اگر لازم شود یک سر خودم در لبوی جو زندگی میکنم میتونم در این پولشا زندگی کنم میتونم برم ایجا با یگون دولتی دیگه میتونم برم ازبکستان دا برم میرم میگم خیلی من ازبک مخی خلقم ترک زبانم من میخوام نمیجا زندگی کنم پرابلم همی یک سری من میخوام برم در فلان جا امروز ببینین ازبکستان یک وجب زمینی کارم تاجای خونه دادگی نیست یک وجب زمینی کارم تاجای خونه دادگی نیست نبرات با زمینای کارم کشد چقدر زمینو را کارم کرده موندگی است تاجای خونه دادگی نیست یک وجب زمینه. من برای هم میگم که اون مهنتایی را که بابای ما و شما کرد دست قطعی روچنوی قطعی و زمینو را کارم کرد امروز توف کردن ما در مهنتای بابامون امروز این همی احوال آمدیم زدیم. میدونین در بلوی سنگ هم خونه کنی که خونه میشید در درون سنگ هم خونه کنی خونه میشید اما در خونه نان در کار است. اگر خونه تا در همین لبوی زمین ملایم هم کرده باشی در خونه نان نباشه هیچ کیته خونه هم در چشمت نمیتوه هیچ تا. برای من وطنوی عزیزم وقت شما را بسیار نمیگیرم باید بر دیگر نوروز تو مبارک اشتباه باشه اگر یکون سخن اشتباه عذر همتون اما آینده وطن ما و خودمون باید خودمون فکر کنیم باید ما فکر میکردیم. همین استوریای SSSR و همین استوریای امروزای تاجیکستان چرا بعد مردن رهبر تیز بگیم که ویران شد رفت سیستم ساختار و همین چیز تکرار می شود در تاجیکستان بعد از مردن امام علی تیت می شود می رود تاجیکستان مردم نون خوردن نمیوه برای که همه انسانایی که خلق همچون رهبر دیده ایستادن همچون رهبر قبول دارن همه وکو یک دوندوکن هیچ کو یگان مفکوره ندارن وکی فردا چی بسازن. خیلی نگهبانتون باشم وطنوی عزیز به هر مورد مقصد داریم برسیم
манам ҳамин ай сиёсатшам дилам мондагӣ аст, ай ҳамаш дилам мондагӣ аст. Ай ҳамин Полшашам баъзе момент дилам мондагӣ аст, ҳамин Россияшам дилам мондагӣ аст. Ман агар ростша бигӯм ку барои худ ман як ҷои намхеле тишнае ки гуфти ҳамун гапо намхеле дар поиск ҳастам. Ман инра пинҳон намекунам. хати шумо дар суҳбат ҳама вақт ҳастам. Аммо як ҷои хуб, ягон намедонам, як Новозеландияи Австралия аст, ягон ҷое боша ки ҳамин дуртарин ҷо боша ку ҳамин тишна ҷо боша да, уже монда шидагием. Мехоҳам хел ҷода бирам, ҳамҷо як замин бигирам, ягон бари кӯҳай, ягон лави баҳра, ягон ҷода қа замин бигирам, ҳам картошка пиёзу деҳқонӣ кунам, ҳамҷо бихӯрам ку ҳамин авқотҳои биёву ҳамин химический авқоту, ҳамин химический ҳаво, мошин, ғов, ғув, шав, раҳ, пробка, ҳамин чизо ку уже ма гарене монда шидагием. Агар ҳам хел ҷо пайдо кардам, ҳатман ҳам давлат ҳам ҷои дур мерам, ё ки ҳамин Полша дам ягон ҷои дуре ки гуфти ҳамун гапо, ҳамин ай сивилизатсия ҳамин вақ дур боша, ҳеч ки пешат наёя, набинӣ ҳеч кара. Хеле як дута сета ҳамсоя дошта бошӣ бас ай. Мошин пошин ҳам якта мошин, дута мошин ҳамунҷо қишлоқда боша, як сволша ягон ҷо бирай биёй корут биғалта. Дигар вақт ку гусфанд, биз, миз, гов, мол кунӣ. Намедӣ? Ман ҳам хеле зиндагӣ хостестам последнее время. Ман иншолло ки ҳам хеле ягон ҷо биёбам, ягон Австралия туғри мекунам, документ покумент ҳамсо. Мерам ҳамсо бародарои азиз, дигар шумо медонед, Тоҷикистон медона ва идеяи хидма пешниҳодтон мекунам, дӯстои азизам, чӣ кор кардан дар кор аст. Шумо ҳам Тоҷикистон ай шумо ана бисозен, кӯшиш кунен оянда сохтанда. Ман лучи бирам ягон ҷода қа гов гӯсфанд кунам, мол ҳол кунам, зиндагима майда майда ҳамҷоя бигардам. Ман уже ҳамин хел чӣ домадагием. Ай ҳамин ғавғо шаҳр ай инсон монда шидагием, сахт монда шидагием. Ман ростша мегӯям. барои ҳамиам ман барномаҳоро бас кардам, қати мардум гап заданам. Яке бозам барои ватанам бо вуҷуд иҷозат наметад ки қарор бишинам. боз қати шумо мебурам гап мезанам. Ина барои пул гап мезанам, на барои чӣ. ҳам хел просто мебурам совет ва идеяи хидма мегӯям. худо кунад ки ҳам хеле ягон ҷои ҳамин дур, ягон Австралия, Новозеландия, ягон ҷода ягон ҷои дур гуфти ҳамун гапо, ана ягон лави баҳра, ягон ҷода ягон лави ягон ҷое ки ҳам инсон камтар боша, одамо кам боша, ҳамҷо ҳамтар ҷо пайдо кунам, қа гов гӯсфанд кунам дар ҳамҷа, шири свежик бигем ки ҳам тоза шири чиз, гӯсфанди ҳамун худат, картошка пиёзи худат, амбораки худат, ҳамтар як ҷо бисозам ва кампир қати бирем дар ҳамҷа гуфти ҳамун гапо агарот бикорам. деҳқонӣ куним омадест, бовар кунед. ҳамин сиёсата шум дидам, гаррени шум дидам сиёсата, барое ки вақте ки мардум дар сиёсат наздик нест ку ӯ сиёсат дигар намешавад. мардум ҳамроҳат нест, мардум да похринай ки ай раҳбараш, ки ай даҳмардаш лиш ба ҳамон существовать кунанд ку мардум. дар ҷо сиёсат чумай ки нихта зур зада да ҳама хела. ба ҳар ҳол худо нигаҳбонтон. ман аз аввалам, аз охирам, аз ҳозирам ман давои ягон президент шавӣ, раҳбар шавӣ и чиза надоштам. единственный мақсади ман ки гуфтам ки зинда кардани синамои тоҷик, бигем ки як памир синамо, ранги ҳамун Голливуд кушодан бад, ана бигем филм съёмка кардан, ҳамаи ҳамин чизҳоро документальни филмҳо сохтан ва ғайра корҳо, бигем ҳамин буд мақсади ман. ҳамҷо кор кардан, ҳамҷо гаштан, ҳамро контрол кардан, намедонам ягон сол раҳбарӣ кор кардан, баъди ӯ муовин кор кардан, баъди ӯ бигем як
намедонам я сценарист я журналист чизи оддӣ шида кор кардан ё як актёр шида кор кардан дар аму бигем ҳамин қадар мақсад доштам ҳамин сохтани як чиз дигар ман на президент шавам на депутат шавам на ягон чизи дига шавам совети ма пешниҳоди ма қабул боша мегӯм коме қабул кина соза накина таваккалаш ба худо аст ма о қадар умре намебинем ки о қадар ҳаёте надорам ки дигар гуфтам як мар болои сари шумо да тиёқ бигирам бестам ранги эмомаливорӣ барои ма хубим мемона инсоним мемона дар ин дунё ки фардо як одамам буга мезуган ама як қалақ ҳамватан доштем қалақ буд як инсоне буд ки мисол кӯшиш мекард ба ҳама як хубиша бирасонад мадам пулам дар кор нест молам дар кор нест ман як брида хлеб дар болои нон агар дар болои дастархонам боша мада кофия аммо авқотам боша эмомалӣ мегӯяд ду сола хӯрок ку ма ду рӯза агар авқотам боша ку барои ма кофия ду рӯз дига да худо пошуай сеюм рӯзша ду рӯз я бало мекунем пайдо мекунем ман қадар мақсад доштам ҳамватанои азиз аз аввал ман ягон грамм давои раҳбарӣ надоштам ҳатто ки бародаро мара дар ҳамиҷа намоянда таъин кардан маҷбур таъин карда буданд ман гуфтам ман намояндаам нестам намешавам агар розӣ бошед ҳамин фарҳанги ҳараката ба ман боварӣ кунед агар битиен ман кӯшиш кунам қатъи ҳамиё қатъи фарҳангӣ гап занам бирам ягон чорабинӣ ягон чизо организоват кунам кӯшиш кунам ай тоҷикистон бигем ки чизои миллионмона биёрем иҷада ягон организатсиё қад договор кунем фарҳангӣ дар тоҷикистон заявка битем роҳӣ кунем биёян чизои миллии мора дар иҷа як намоиш бигзаронем ман ҳамтари кор кунам бигардам агар иҷозат бошада ман ҳамин гуфтам лекин мара гуфтанд не намоянда шав ман мурам қабул намекардам барое ки ман чира шум медидагим чизм як чиз аст да вақте ки як чиза ты ответственӣ бояд отвечат кунӣ ва ба ин зиндагие ки ҳозир мо дорем мо ҷавобгӯи отвечат мекардани ҳамун вазифа маҳсулият нестем маҷбурем дурӯғ бигем ман шум медидаги чизм дурӯғ гуфтан як каса фан кардан як каса интизор кардан о фардо биё бас фардо биё ё як ҳафта баъд мешава ё 20 рӯз баъд мешава ин чиз конкрет намешава ё намешава ҳамин любой одаме ки муроҷиат кардаги ҳамин любой соата намешава гуфта ҷавобша додагием хитарам натӣ бира ай дига ҷо биё ҳалли масъалата барои чӣ барое ки ман медонистам ман ҷавоб гуфта наметавонам ҳамун чиз ҳамун кор намешава як инсона тинут кардан баймет кардан сол давондан ҳаёти ӯро гузарондан ва дар охир бояд ту баҳона биёвӣ ки чӣ шида чӣ нашида як чанд дурӯғи дигара печониву тайёр куниву баъд бигӯӣ ки бародар ин айтари шид неҷа нетари буд ин неҷа нетари шид барои ҳамин нашид ҳаёти ӯро 6 моҳ 7 моҳ 1 солша ба умед гузарондан ман шум медидаги чизм ҳамин аст ҳа ё не конкретно барои ама ман раҳбар шидан намехостам барои ама ман ответственность ба гарданам гирифтан закрити шидан дар хона шиштан ҳа бихер раис омад ҳа бихер раис ҳа бихер президент омад ман ин тари чизоро хеш надонам ин чиз барои ма музикаро дӯст медорам мусиқиро кайфа дӯст медорам отдих кардан лаби баҳр да бошам дайро да бошем кино тамошо кунам кино съёмка кунам ман ин тари чиро дӯст медорам хоби ма ин тарафа ма наметавонам ин чиза бигем раҳбарӣ кард дигар дӯстои азизам саломат бошед худо нигаҳбонтон камбудӣ сари ҳамин камбудиҳо аст ки заминои мо ҳама таҳҷои хона шид агар ки худои накуна имрӯз пага ҳама ҷо маҳкам шава барои мо замини корам лозим мешава мо замини корам надорем ягон тамом ҳамара таҳҷои хона додагем ғизо дар кор мешава барои ғизо замин дар кор мешава ки бикориву ғизоро бигирем мо ӯ чиза надорем эмомалӣ раҳмон ҳамара фуруғқатӣ раҳбарош чӣ мешава ояндамон номаълум саломат сарбаланд хонобод бошед ва шумо буд ҳамватани шумо як қалақбачаи тоҷикистон худо нигаҳбонтон боша бо як бор дига наврӯзи ҳамат муборак.